Салом, Тоҷикистони азиз! Иҷозат фармоед, имрӯз дӯст, ҳамкор, ҳампеша ва хоҳари азизам Насибаро бо ҷашни солрӯз табрик бигӯям. Насибаи азиз, аз ҳама суханҳо боло ҳастӣ, намедонам чӣ гӯям ва суханҳои неки тамоми дӯстону пайвандон ҳамроҳ шуда, танҳо илова мекунам, ки доимо сиҳату саломат бош. Афсонаи дӯстӣ надорад анҷом, то мову ту чун тарона оғоз шавем. Эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст. Nasiba, happy birthday! Nasiba, happy birthday! Ҷони ширин, ёри дерӣ, ҷони ширин, ёри дерӣ. Well, happy birthday, Nasiba. Hope you have a good time. Cheers. Hey Nasiba, happy birthday! Таи 20 сол аст, ки бо садову симои зебои худ ба хонадони мардуми шарифи Тоҷикистон нишот меорӣ. Бигзор ин кӯшишу ғайратҳоят ба зиндагии шахсии ту файзу баракатҳои зиёд орад. Nasiba, happy birthday! Hi, Nasiba. Happy birthday. Ин умри гузар пас наояд, эй дӯст, чун ту ғами ман кас насарояд, эй дӯст. Оҳанги тую садои дил огоҳад, як як гиреҳи ғамам кушояд, эй дӯст. Happy birthday, Nasiba. Birthday. Nasiba, happy birthday! Nasiba. Again. Happy birthday, Nasiba. Зодрӯз муборак, Насибаҷон! Happy birthday, Nasiba! Доимо танатро сиҳат бинем ва дар чеҳраи зебоят ҳамеша ханда ва хушбахтӣ бошад. Зодрӯз муборак!